ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ман мехоҳам шумо дар барача нишонтим мрамор и якум сорчай блеск дорад духтарако, баъд мулоимай. Мана нигоҳ кунед, сангои хамелеон кати касе ки дили бос мегира баъд 100 сомонӣ ҳисоб мешава. Ай дили бос боло равон мекунем. Касе ки мисол як либос мегира духтарако, як либосаш 110 сомон. Марҳамат, метавонед ки интихоб кунен, суратоша партоен. И блески ира бинед чӣ хушрӯя, ина сиёҳуш ҳаст. Ҷадози чанд ранг омадагиай, ҳамаша шумода нишон метиҳам. Кадом ранги бохтонда маъқулай, скриншот карда мада партоен. Мана биненда и сияраш чӣ хушрӯя. Аҷоибон. Оз дигар рангам ҳаст. Дигар рангам нишон ме. Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагиай, на танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейскияй, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед, сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёрш кор кардасиян, инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат, нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синну солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва намин видеора гӯш кунед, мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Марҳамат, ира бисёртар мепурсананд ай ранга, чӣ дар королевский бархат, чӣ дар анамихели. Марҳамат, ино мраморанд, материалшон мрамор меганшона бо ёки барашка духтарако. сифати нағзи нағзаш. Ана як ранги дигаи зури дига анами рангай. бовар кунем қа хушрӯя бои пеш. метавонем ки дархост кунем. мана беҳад рангои фасон ду либос гирен, 100 сомонӣ я либосаш ҳисоб мешава. мана ина фиолетови бисёр ҳам чихеле меган рангои багати ҳамаш барои шумо овардем. ина бинед иш бо чихе хушрӯчаяй. аз пеш ҳозир бо дигар намудошам мебиёяд духтарако. барои ҳавай аз ҳозира инора гирем, бо новинкашама шумода нишон метавонам. ина духтаро фиолетови торик, нав фиолетови вайша берангтаракша нишон дода будам. ана иш бошад торикай. мана сангакоша бинед, нусхаи вай задагиай, чӣ меган, нусхаи лолача. хулас духтаракои хушрӯ, ин ами намуд арзонушай. марҳамат, нархи арзон. хушрӯ бошай, барои шумо нархи арзон. оз як навори дигар мекунам, мепартом, ваям тамошо кунен. уҷада бо сангои дигар хелтарай ва ё қиматтаракан. марҳамат, навори дигари мо на интизор бошед.